Дуруд ба ҳамаи шумо, дӯстон ва мухлисони футбол. Инак барномаи навбатии Евро 2024-ро манзури шумо мекунем, ки ин ҷо мо дар бораи бозиҳои даври нимниҳоӣ ва албатта ки финал ҳарф мезанем. Мо дар барномаи гузашта бо Муҳсин Муҳаммадиев, легендаи футболи тоҷик, марҳилаҳои ҳаштякниҳоӣ ва чорякниҳоиро ба риштаи таҳлил кашида будем. Акнун доираи меҳмонҳои худро бештар кардем. Ин ҷо мо даъват намудем бозам Муҳсин Муҳаммадиев, собиқ бозингари мунтахаби Тоҷикистон ва дастаи овозадори Помири Душанбе, ҳамзамон Фирдавси Каримзод, ки шореҳи баскетбол аст, имрӯз дар бораи футбол ҳарф мезанад, ва ҳамзамон Мадина Ялиева, бозингари мунтахаби футболи занонаи Тоҷикистон. Хуб, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем ба барнома ва сараввал мехостем назари шуморо дар бораи дастаи дӯстдоштаи худ бипурсем, ки киро дар ҳамин чемпионат мухлисӣ мекардед. Ну, я болел за сборную Испании. Мунтахаби Швейцария. Мутаассифона. Португалия. Португалия. Аз миёни дастаҳое, ки меҳмонони мо мухлисӣ мекарданд, танҳо ин ҷо як Испания аст ва ман аз аввал каме эътимод ва боварӣ доштам, ки Англия то финал роҳ меёбад. Ҳамзамон ба якчанд дастаҳои дигарам камтар таваҷҷӯҳ доштам, вале фикр мекунам, ки Испания ва Англия аз ибтидои чемпионат ҳам яке аз муддаиён маҳсуб меёфтанд, ки то финал роҳ меёбанд. Хуб, бозиҳои даври ниҳоиро бо ҳам суҳбат мекунем. Фаронса бо Испания. Муҳсин Муҳаммадиев, шумо дар бораи ин бозӣ чӣ гуфта метавонед? Ну, как и предполагали до этого, что Испания обыграет французов, хотя у французов очень, можно сказать, отличная команда, хорошие, великолепные футболисты. Но, к сожалению, видимо, что-то у них не сложилось. Почему? Потому что испанцы играли более быстро, более технично, более правильную тактику выбрали. Хотя, еще раз повторяю, испанцы очень хорошая команда. Но я имею в виду, французы очень хорошая команда, но Испания их переиграла. И самое удивительное, отличился один из молодых открытий этого чемпионата, Ямал, которому 16 лет. Я думаю, что в будущем это будет будущая звезда мирового футбола, лишь бы он сейчас не зазвездился, как это говорит, и психологически не сломался, а так. Испанцы оправдали надежды, дошли до финала, а дальше посмотрим. Французо марҳилаи омодагишон хуб набуд ё ки аз ибтидо он қадар бозии хуб нишон надоданд? Бо ҳамзамон худи Мбаппе ҳам мегӯяд, ки ман аз ПСЖ рафтам ва гузариши ман аз як даста ба дастаи дигар ин таъсири худро гузоштааст. Фирдавс, шумо то чӣ андоза ба ин бовар мекарда метавонед? Дар маҷмӯъ Килиан Мбаппе то оғози Евро фақат мегуфт: ман аввал нуқтаи худро мегузорам дар масъалаи бошгоҳҳо ва баъдан Евроро оғоз мекунам. Яъне ҳамаро мутмаин месохт, ки тамом, яъне Евро дар як ҷой аст ва бошгоҳҳо дар дигар ҷой. Аммо бубинед, ки дар асл ин шояд он чизе, ки интизор буд, интизориҳо бо ҳақиқат дуруст нагирифтанд, яъне кори хонаву бозор, чӣ тавре ки ҳамеша мегӯянд. Ва дар дигар масъала бошад, ба пуррагӣ бо албатта Муҳсин Муслимович мо албатта шарик ҳастем. Он чизе, ки қайд кардан, ҳамон механизми даставие, ки албатта Испания дошт, бубинед, ки ҳатто бидуни Карвахал ҳам даста хуб истодагарӣ карда тавонист. Хуб, дар Испания футболбозони ҷавон бисёр даъват шуданд назар ба дигар тимҳои мунтахаб. Оё ҳамин ҷавоно, ки ба ҳайати мунтахаб даъват мешаванд, таъсиршон бештар аст назар ба оное, ки таҷрибаи зиёд доранд, мақсад, чандин сари сол дар топ клубҳо бозӣ мекунанд? Аммо сармураббии дастаи Испания бештар ҷавононро ҷалб кард, ба мисли Ямал, дигарҳо. Да, он сделал акцент на них, потому что они более скоростные, делают свой вклад в команду, делают игру более скоростной, более обостренной. Поэтому. Хуб, финал Испания. Аз ҷониби дигар, шумо, Муҳсин Муслимович, бовар надоштем, ки Англия ба финал мебарояд. Барои чӣ? Ну, потому что если чуть-чуть вернуться назад в историю, англичане, кроме 66 года, когда они стали чемпионами мира, они в европейских турнирах ни разу не доходили до полуфинала. Поэтому, хотя у них очень сильные футболисты, почему? Потому что, ну, Лига АПЛ английская, ее смотрит весь мир. Там самые дорогостоящие футболисты играют. И подбор тренерского штаба во всех командах очень сильный. И хороших футболистов приглашают. В общем, там очень сильная лига. Но, к сожалению, до этого они вот первый раз, вопреки всему, вышли, хотя очень невзрачно играли. В прошлом турнире тоже был на финал. Да, они вышли в полуфинал. Это их второй финал. Второй, да? Значит, извиняюсь, я немножко забыл, что они вышли. Но я имею в виду, что они никогда не выигрывали финал Европейского кубка, поэтому посмотрим. Впервые они вышли в финал. Финали гузашта, чемпионати Европаи гузашта, финали Англия Италия буд. Саутгейт, мегӯянд, ки бисёр иштибоҳ кард дар интихоби состав ё ҳайат бар муқобили Италия. Агар шумо ин бозиро дар хотир дошта бошед, Фирдавс, ва он ҷо Италия хеле ҳам бозии хуб нишон дод ва ҳарчанд дар пеналти онҳо қаҳрамон шуданд, вале ҳамон иштибоҳҳо дар финали имсолам такрор мешавад ё на? Дар мавриди Англия ва Италия, ба назари ман, ман метавонам хато кунам, иштибоҳ имконпазир аст, Испанияи ҳозира шояд аз Италияи 4 сол қабл хубтару беҳтар бошад, ба назари ман. Яъне бозам бо бармегардем мо ба ҳамон масъала, ки бидуни яке аз футболбозони ботаҷриба, собиқадорони даста, Карвахал, онҳо бозии хуб нишон доданд. Албатта, Фаронсаи ин мусобиқа низ, албатта, нишондоди хубе ҳам нест. Аммо акнун инҷо як масъалаи дигар аст, ки Англия, ба назари ман, ин ҳамон як дастаест, ки дар қиёс бо Испания шояд акнун ноадолатона ҳам набошад, аммо яъне он қадар ҳам як тими арзандаи финал нест. Яъне мо дар хотир дорем боз ҳамон Швейтсария, ки ман қаблан қайд карда будам, бозии кушод, бозии пур аз ҳуҷумҳо доштанд. Онҳо дар марҳилаи финалӣ бозӣ мекунанд. Аммо бубинед, ки қабл дар шабакаи Телеграми ширкати Формула 55 ман гуфта будам, ки моро шояд бозии прагматикӣ интизор аст дар иҷрои Англия ва Нидерланд. Аммо бубинед, ки Англия дар дақиқаи 90-ум Воткинс хусусан ба задани гол даст ёфт ва мо яъне миёни ду оташ боқӣ мемонем дар бозии финалӣ, хусусан дар масъалаи Англия. Яъне акнун он суханҳои хатошуда ба монанди бозии прагматикӣ зери нохунҳо шояд набошад. Шояд дар 90 дақиқа Англия ҳам ба задани гол даст ёбад. Ва дар мавриди Испания бошад, ман фикр мекунам, ки аллакай Испания шояд дар ин финал хубтару беҳтар бозӣ кунад. Ва дар маҷмӯъ, ба назари ман, дар кишваре, ки 57 лига ва 84 дивизион кор ва фаъолият доранд ва онҳо чунин як бозии дилгиркунанда, ба қавле, пеш мебаранд, умуман Англияи ин мавсим, албатта, ин Англияи ба истилоҳ Dream Team гуфтан мумкин нест. Яъне ҳатто ҳамон Англия дар якҷоягӣ бо Бекхем, Ҷерард ва Лемпард, гарчанде ғолиб намешуданд, як бозии ҷолиб пешниҳод мекарданд. Ва албатта, мухлисон баробари дидани ғалаба, онҳо боз намоиш, онҳо шоу, онҳо перформанс дидан мехоҳанд. Ва дар маҷмӯъ бо ин Англия ман медонам, Муҳсин Муслимович шояд бо фикри ман розӣ намешавад, дигар коршиносон розӣ намешаванд, аммо футбол боз ҳамон як намоишномаест, ки мо онро тамошо мекунем. Намоишнома танҳо дар филми «Титаник» ва «Гладиатор» нест. Я добавлю, кстати, Фирдаусу слова, что в сборную Испании еще добавится четыре игрока, которые были дисквалифицированы. И они сейчас отдохнули, набрались сил. Я думаю, это будет очень интересный матч. Правильно он сказал, что англичане играют более прагматичный футбол, не зрелищный для зрителей. Он, хотя последнюю игру со сборной Нидерландов они играли в атакующий футбол. Очень много атаковали, имели преимущество, владели инициативой. Но как бы Испания, во-первых, плеяда, вот эта россыпь молодых звезд. Это и Уильямс, и еще раз Ямал. Еще там два-три человека. Во-первых, они угадали с тренером, который тренировал их в юношах, и назначили его на пост главного тренера национальной сборной. Он очень грамотно построил командные действия. Я думаю, у нас сейчас очень такое интересное ожидание между прагматичным футболом и зрелищным. Вот и посмотрим. Бор бармегардем ба даври нимниҳоӣ, Нидерландия Англия. Ман фикр мекунам, ки Англия дар ҳамин турнир яке аз беҳтарин бозиҳои худро бар муқобили Нидерландия нишон дод. Он ҷо як ҳолат буд, голе, ки Кейн зад аз пеналти. Оё шумо фикр мекунед, ки воқеан ҳам пеналти буд? Да, стопроцентовый пенальти, потому что это была накладка в штрафной площадке. И хотя там Судья мог сразу определить, там было все видно, защитник не попадал в мяч, а попал в ногу. В принципе, там никаких вообще проблем, 100-процентовый пенальти. И судья принял правильное решение. Хуб, шумо бозиро тамошо кардед. Голландия ба шумо кадом бозиаш, кадом ҷанбаи бозиаш ба шумо писанд омад? Ну, они в первом тайме хорошо были. А Англия давила прям с первых минут. Но то, что голландцы забили быстрый гол, это повлияло. Где-то на минут 10-15, потом Англия в себя пришла. Они почувствовали вот этот вот жарок, то, что они могут проиграть, и начали более активно играть. Но все равно это Англия чувствуется как очень... Они очень осторожно играют при этом. То есть не на всю силу. Допустим, у них очень скоростные края, но они их не используют почему-то так часто, как хотелось бы. Саутгейт бештар тактикаи бозии худша иваз кардааст. Аз канорҳо ҳуҷум кам ба миён меояд, танҳо партофтҳо ё пасҳои кӯтоҳ ва аз сабаби он ки шояд ҳамлагарони хуб дар маркази майдон дорад, Сака ё Кейн ва он ду нафаре, ки дар иваз кард футболбозон, Фоден ва ҳамун замине, ки иҷро кард, воқеан ҳам айни муддао буд, ба фикрам. Ну, Фоден очень хорошо играл этот матч. Мне он прям очень понравился. Честно, я бы отдала ему лучшего игрока, потому что, как он играл, он обострял игру. Ну, если посмотреть за его игрой в Манчестер Сити, он тоже Да, там тоже самый, очень. Получается, в атаке самый опасный. Ну, надо отдать должное англичанам, что они после гола перестроились и начали играть более активно, потому что им уже деваться некуда было. И голландцы играли от обороны. Зуд осеб бардоштани ҳамлагари Голландия Депайам таъсир гузоштак ё не? Системаи бозии хеле сармураббии дастаи Голландия иваз шуд. Албатта, Депай аз ҳамон насли беҳтаринҳо, акнун насли беҳтаринҳо не, ба ҳар нав як насли ситораборон, гӯем, насли наздиктарини ситораҳо, ба монанди Робин ван Перси, Ариан Робен ва албатта Снейдер, дар якҷоягӣ бо онҳо, яъне, бозӣ карда, як таҷрибаи хуб ҳам дорад Мемфис Депай дар қиёс бо он ҷавононе, ки дар ҳайати ҳозира бозӣ мекунанд. Шояд саҳми худро гузошта метавонист, аммо Мемфис Депай ҳам як футболбозест, ки дар Манчестер Юнайтед муваффақ нагардид. Ва албатта, агар мо ин, гӯем, нишондодро ҷиддӣ гирифта ҳам наметавонем, чун зиёд футболбозон дар Манчестери солҳои охир муваффақ шуда наметавонанд. Ва дар маҷмӯъ, ба назари ман, Англия шояд як суханҳои ғайрикасбӣ мегӯям дар ин масъала, аммо кадом як қувваест, ки Англияро метавонад ҳатто дар ин мусобиқа ғолиб, яъне ба ғолиб мубаддал гардонад, бо вуҷуди ҳамин қадар хубиҳои Испания бо касбият дар хатти ҳуҷум, дар муҳофиза, идораи бозӣ, якдигарфаҳмии футболбозони ҷавон, бозам касбияти онҳо? Аммо чунин менамояд, гӯё ки Англияро, яъне, аз ҳамон марҳилаи аввал то ҳол як чизе назорат мекунад, ки даста муваффақ мегардад. Ва ман ҳатто ҳайрон намешавам, агар Англия ғолиб гардад. Англияро мегӯянд, ки як характер дорад. Одатан бисёр дастаҳо, вақте ки гол сар медиҳанд, худшона гум мекунанд, аммо мебинем, ки ду-се бозии охира Англия дар сонияҳои охир Ҷуд Беллингем гол мезанад, бо ин дар даври нимниҳоӣ ҷавоне, ки навакак ба майдон баромад, Астон Вилля бозӣ мекунад, ваям гол мезанад ва натиҷа медиҳанд. Но опять же, если мы вернемся чуть-чуть в историю назад, если вспомним 1982 год, чемпионат мира, где итальянцы стали чемпионами мира. От них вообще никто не ожидал. И когда они играли в группе, они сыграли две игры в ничью и три игры в ничью. В одной игре только забили гол, 1-1 они сыграли. За счет этого мяча они вышли из группы. И потом, впоследствии, они обыграли и стали чемпионами мира. Причем они обыграли и бразильцев, и немцев, в то время одних из самых сильнейших. Тамоми пресса, тамоми мухлисои футбол тактика интихоб намудаи худи Саутгейтро қабул надоранд ва мегӯяд, ки ин футболро мекушад, ҷолибиятшам мекушад. Аммо бо вуҷуди ҳамаи ҳамин дастааш натиҷа медиҳад ва чемпионати дуюм аст, ки то финал роҳ меёбад. Шумо инро чӣ гуна қабул мекунед? Ну, во-первых, я не имею права критиковать тренера сборной Англии. Почему? Или любого тренера. Потому что, чтобы критиковать, Это надо быть рядом с ним, пройти весь его путь. То есть, как он тренирует, знать, что он делает, что думает. Мы не знаем, мы только можем гадать или предполагать. То есть у нас нет информации. Поэтому вот это самое этот нельзя, в таких случаях тренера нельзя критиковать. Потому что мы просто не знаем, что он делает. Как мы можем предположить? Да, как болельщики, можно сказать, что они неправильно тактику делают или неправильно играют, но это как болельщики. Если как профессионалы, то надо знать, быть внутри, и после этого можно и то, это в принципе неправильно. Потому что человек дошел до финала, значит, он все правильно делал. То чемпионат омадану якчанд футболистои хубам аз ҳайати дастаҳо нагирифт: Санчос, Решфорд ва боз чандин нафарҳои дигара. Худи ҳамин ҳайате, ки ҳозир ҷамъ овардааст, барои гирифтан ё ғолиб шудан дар финал кофӣ аст ба фикри шумо? Я думаю, да. Если они будут играть в атакующий футбол, а не оборонительный, все-таки это финал, то вполне возможно то, что они выиграют. Дар мавриди масъалаи ҷалб накардани баъзе аз футболбозон, умуман хуб аст, ки бо ҳамин процессе, ки ба истилоҳ филтр мегӯянд, яъне мураббӣ назорат мекунад. Мо ҳамагон ёд дорем, вақте дар Ҷоми ҷаҳон мунтахаби Фаронса чӣ мушкилиҳо доштанд, хусусан Анелка, Тири Анри, вақте бо сармураббии мунтахаби Фаронса, ман метавонам хато кунам, ин ба фикрам Раймон Доменек буд, албатта Муси Муслимович беҳтар медонанд, вақте ки онҳо муноқиша, нофаҳмӣ бо мураббӣ доштанд. Ва ин ҳам боз баъд аз рафтани Зинедин Зидан аз мунтахаби Фаронса буд, хусусан, агар хато накунам, Ҷоми ҷаҳон 2010 буд. Ва чунин футболбозони ботаҷриба, ки албатта аллакай собиқадорон ҳам онҳо гуфта метавонем, бо ситора бошанд, албатта як мушкилиҳо меоранд ба мураббӣ, ба назари ман. Ва ҷалб кардани ҷавонон, бубинед, ки ин қадар натиҷаи хуб меорад, аллакай онҳо дар марҳилаи финалӣ қарор доранд. Яъне шумо розиед, ки ҳамун Решфорду дигар Санчесу боз чандин футболбозое, ки хубе аст, ки дар Манчестер Сити бозӣ мекунанд, онҳоро даъват накард ва ин натиҷаи кор дод? Яъне дар маҷмӯъ, агар онҳо дар марҳилаи финалӣ қарор доранд, яъне онҳо, гуфтан мумкин аст, ки як қадам қабл аз ғалаба қарор доранд, яъне аллакай бад нест. Ва масъалаи дигар, ҷалб кардани собиқадорон. Ман мураббӣ нестам, ба ҳар нав ман суғурта мекунам худро. Я его поддерживаю, он правильно говорит, то, что выбор тренера – это выбор тренера. Значит, были какие-то причины, он не взял таких сильных футболистов. Каждый тренер вообще. Да, каждый тренер выбирает тех футболистов, на которых он делает ставку и знает, что они только помогут. Значит, были какие-то причины, которые мы не знаем. Если бы мы знали, мы сейчас бы ответили. Дар бозӣ бо Германия Испания яке аз бозигарои хуби худша аз даст дод, Педриро дар маркази майдон, ки инҷа фикр мекунам, шумо боз хубтар медонед, маркази майдон ин яке аз нуқтаҳои бисёр ҳам муҳим дар футбол аст. Набудани Педри чӣ қадар таъсир мегузорад ба Испания? Ну, я думаю, что Испания обладает очень хорошим подбором, и любой игрок может заменить, и тактики ничего не изменится. Это они доказали в игре с французами, где уже думали, что четверых футболистов сложно заменить, а вышли и, в принципе, картину вообще не испортили. И тактически, и практически, то есть, как они играли, так и играла команда. Выиграли. Футболи ҳуҷумӣ, тавре ки мегӯянд, атакующий футбол, футболе, ки бештар дар муҳофизат, шумо чӣ гуна финал тасаввур мекунед? Я думаю, что будет очень сложная, очень тяжелая игра. Почему все-таки англичане дошли до финала, впервые они вышли в финал. Если до этого Испания выходила и выигрывала чемпионат Европы, то Это их четвертый кубок по счету будет, если они выиграют. Если я не ошибаюсь, то да. Се маротиба аллакай Испания ғолиб аст дар А как вы до этого правильно заметили, в принципе, англичане всегда играют до последних секунд. То есть это их уже отличало. И сколько лет прошло, всегда сейчас говорят, что Англия придумала футбол, в принципе. Уже больше 100 лет назад. Поэтому надо отдать должное, хотя мы не болеем за сборную Англии, но они играют до последней минуты, до последней секунды. Поэтому Очень будет интересная игра. В тактическом плане мы посмотрим, как это будет выглядеть на практике. Но я еще раз повторю, я буду болеть за сборную Испании и хочу, чтобы сборная Испании, так как они играют более зрелищный футбол, победил над более прагматичным. Футболи тактикӣ ки бошад, унҷо гол ба фикри ман бештар намешавад. Шумо чиро интизоред? Мешавад голи бештар дидан ё? Ну, обычно финалы очень редко бывает, когда забивают много голов. Я думаю, игра будет до гола. Чӣ қадар гола шумо интизоред? Голҳои бисёр дар финал мешавад ё кам? Ну, по моему мнению, если учитывать многие финалы, обычно не забивает много голов. Я думаю, что будет тотал меньше 1,5. Если перейти в этот ракурс, игра будет до одного гола, либо будет ничья. И все решится в дополнительном времени, либо будет серия пенальти. Шумо чӣ гуна финал Ба интизоред? Назари ман, тамоми мунтахабҳо, яъне, пайхас бурданд, ки умуман ҳисоби задани як гол ё ин ки умуман гол назадан, бозиро ба 90 дақиқа бурдан, ин ба қапқони Англия ворид шудан аст. Ба фикри ман, ман метавонам хато кунам, чӣ тавре ки аллакай хато кардам дар марҳилаи гузашта. Испания шояд ду ё се гол мезанад, ин ҳам ба монанди барои суғурта кардани худ. Мо дидем, ки Ламин Ямал голи хуб зада метавонистааст ва аз ин имконият шояд истифода мебаранд. Ва Англия бошад, метавонад, чӣ тавре ки дар бозӣ бо Нидерланд, яъне, инъикос кард, ба монанди ҳамоне ки ҳамагон интизор буданд, ки Ҳабиб Нурмагомедов муқобили Конор Макгрегор баромада, танҳо дар партер кор мекунад ва ӯ баромада яку якбора аз стойка якчанд зарбаҳои хуб ҳам зад Конор Макгрегорро. Яъне як чизи ғайриинтизорӣ мешавад, яъне як тӯҳфачаи хубе аз сӯи Саутгейт омода шуда истодааст. Яъне ман бовар дорам, ки аллакай истифодабарандагони интернетӣ аллакай чунин як мемҳо, ба қавле, омода карда истодаанд, ки чӣ тавр Саутгейт ба Испания гол задани аст ва дар он ҷо интеграл, факториал, дигар формулаҳои математикӣ аллакай навишта шудаанд. Ин фикри ман аст. Вас чӣ? Я думаю тоже, что будет игра до золотого гола. Вот один, единственный, потому что это все-таки финал. Будут играть до конца. Либо 1-0, либо 2-1. Дувним зиёд дар муддати 90 дақиқа танҳо ман фикр дорам. Ну, я хочу как раз добавить, 11 раз был счет 2-1. Вполне реально, что может быть и так. Почему? Потому что 9 раз был счет 1-1, 5 раз был счет 2-0. Ну, а 11 раз был в этом розыгрыше Кубка Европы счет 2-1. Поэтому все может Пользу? Быть в пользу Испании. Да. Да, и те же полуфиналы, то есть они тоже закончили со счетом 2-1. Или Что 1-1, или Испания, что, допустим, та же Англия, они сыграли 2-1 свои Не, матчи. В общем, я почитал, получается, Да, что по статистике 2-1 больше по выходит. Статистике 11 раз такой счет был. Тасаввур мекунем, ки аз миёни ҳамин 24 дастае, ки шумо дар чемпионат тамошо кардед, мехостед, ки кадоми ҳамин дастаҳоро сармураббиаш бошед? Ну, это в области фантастики, конечно, это такой вопрос интересный. Понятно, что Фақат Испания не невероятно кого-то возглавлять, таких команд, конечно бы, испанцев. Шумо када ҳамчун футболбоз, гӯем ака, мехостед, ки дар кадом дастаи ҳамин 24 тиме, ки бозӣ карданд, шумо дар ҳайати яке аз онҳо бошед? Яъне тариқи натурализатсия, яъне шумо дар назар доред? За Таджикистан. Всегда. Посухи худро гуфт. Хуб, Фирдавс ба монанди ман тамоман ба варзиш қариб ки наздикӣ надорад, ба ҳамин хотир мо ба ӯ ҳамин дигар тавр аст. Савол медиҳем. Саволи мо ин гуна аст, ки шумо ҳамин бозиҳоро ҳамашо тамошо кардед, худтона дар ба ҷои кадом шореҳ мемондед ва кадом бозиро шарҳ додан мехостед? Кунун шояд ҳама бозиҳое, ки Швейтсария ё ин ки Туркия ширкат карданд, яъне бозие ки сурати бозиҳое, ки сурати баланд дошт, голҳои зебо буданд дар он ҷо ва сабаб барои фиғон кардан, гол гуфтан ҳамин аст, албатта. Хулас, ки чемпион мешавад? Испания? Ман фикр мекунам, Испания, аммо Англия, чӣ тавре ки гуфтам, чи як қуввае ҳаст, ки Англияро боз қаҳрамон мекунад. Ман намегӯям, ки онҳо доваронро назорат мекунанд, дигар дигар масъалаҳо, аммо чӣ чизе ҳаст, ки Англияро боз қаҳрамон мекунад. Муслим Муслимович, Ну, аллакай маълум аст. Как я Испания. Говорил, когда мы до этого здесь предсказывали, кто дойдет до финала, Я сказал, что испанцы будут чемпионами. Надеюсь, что они станут. У меня Испания фаворит, но опять-таки, как сказал Фирдавс, какая-то сила сделает Англию чемпионом, потому что они вот на том розыгрыше чемпионата были в полуфинале и в шаге от победы, и в этом чемпионате вот то же самое происходит. Поэтому, мне кажется, какими-то силами они завоюют этот титул. Аз оғози чемпионат то ба финал роҳ ёфтан, Англия як командаи номуайян буд. Дар ҳар бозӣ ҳар характери худша дошт. Дар як бозӣ тамоман ба дифоъ, дар як бозӣ қисмати ниммуҳофизаташ аз ҳамла дида бештар. Яке аз мушкилиҳои асосии худи Англия ва тактикаи Саутгейтам истифодаи хуб накардани хатти ҳуҷум аст, ки бисёр ҳамлагарои хуб дорад, вале онҳоро бештар такя мекунад ба қисмати ниммуҳофизат, муҳофизат. Шояд ҳамин натиҷаш бидиҳад, барое ки то финал омад. Ин гувоҳи он аст, ки ӯ чизеро аз мову шумо беҳтар, хубтар медонад дар дури дасташ. Ба ҳамин хотир шумо ҳар се ҷониби Испания. Биёед, ман Англияро тарафдорӣ. Ман ҳам Англия гуфтам. Ба ҳар 2 бар 2 мешавад. 2 бар 2. Мо қати Фирдавс интихоб мекунем Англияро, шумо Испания. Испанияро. Дӯстони гиромӣ, шумо низ интихоби худро ҳатман карда метавонед. Шумо низ дар поёни ин видео бинависед, ки киро қаҳрамон меҳисобед ё бо кадом ҳисоб Испания бар Англия ғолиб меояд ё баръакс, Англия Испанияро шикаст медиҳад. Бо ҳамин ҷо мо ба меҳмонон хушомадед мегӯем. Бори дигар ташаккур, ки даъвати моро қабул кардед, омадед ва як суҳбати хубеам анҷом додем. Ва то дидорҳои навбатӣ сарбаланду муваффақ бимонед.